یک حدیث پیغمبر خدا را دلیل میکند که پیغمبر خدا گفته بود است لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام. اسلام گفت چنین شعار دارد، اسلام ما یک شعار دارد، همه شما دانید، نه به کسی ضرر برسان نه از چیز ضرر ببین. پیغمبر گفتند نه به کسی ضرر برسان نه از چیز ضرر ببین. این شعار تمام مسلمان هاست. باید که همه ما و شما با این شعار عمل کننده باشیم. یعنی ناس، سیگارت، همه اینها ضرر کننده در جان ما و شما هستند، در نفس ما و شما هستند. اگر шахсоне ки гаймарӣ доранд, шабҳои дароз ай дарди сара хоб надоранд ва саршо хам мекунанд, дар мекунанд, ё ки кам тарак саршо мешӯянд, намӣ мегирад, дар мекунад, оби бинишу бисёр меравад, ба шумо гаймарӣ тавсия медиҳад ширкати Шифофармо, ки метавонад ки ҳамаи ҳамин проблемаро бартараф кунад. Ва шахсоне ки ҳамин проблемаро доранд, мехоҳанд гаймарид заказ кунанд, дар комментария дар омада гаймарид нависед, мо ба шумо ватсапи худро равон мекунем. Бовар кунед, як даҳоне ки агар нос накашида бошад, назар кунед бо он даҳон ва бо даҳоне ки нос кашидагӣ ҳаст, бо он даҳон назар кунед. Бовар кунед, даҳони одами нос накашида бошад, вай ба манзала як қаср аст, зебо аст, зинат дорад. Лекин одами носкаша даҳанаш, ҳамон даҳонаш мисли хонаи вайрона аст, як хонае ки ҳамаш чаппашидагӣ, дохилаш хеле вайрон аст. Назар кунед, дандонҳои ӯро нигоҳ кунед, бовар кунед, одама раҳмаш меояд ки ин бечора чӣ мусибат аст ки ба сари худаш овардааст. Вой ба ҳоли ҳамун зани ҳамун ки нафаси ӯро чӣ хел нафас мекашида бошад. Худаш ку дар як бало, бо ӯ занам бечора дар зиндон дучор шидагӣ аст. خداوند دنیا و آخرت ما و شما را آباد کند. داملای عزیز، من در سین 63 قدم ماندم. سلامتی هم خدا و شکر خوب است. 4 سال پیش دختر 24 سالم از دنیا گذشت. بعد این زنم عزا گرفته است. از بر من دور خواب میکند. مدت 3-4 سال شده است که ما زنده جدا. از نگاه اسلام احوال من و زنم در قیامت چی می شده باشد؟ یا که من میخواهم که با اون نزدیک باشم، او میگریزد. یعنی بعد 24 ساله دخترش از دنیا گذشتن، این زن عزا گرفته است. عزاش با مقصدی که یعنی دیگر با شوهرش همخوابگی نمیکند و در پهلوی شوهرش نمی ایستد. 3-4 سال شده است که این احوال در این مرد دچار شده است. باور کنین، در مصیبت آدم باید صبر کننده باشد. خداوند در قرآن میگوید که و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون. خداوند میگوید بشارت ده آن کسانی را که بالای اونها مصیبت میآید و اونها میگویند که ما از خدا هستیم و به سوی خدا بازگشت داریم. این دختر اگر 24 ساله از دنیا گذشته باشد، این باید عبرت برای مادرش باشد که روز از روزها مادرش هم از دنیا میگذرد و این احوالی که اون شوهر دوچار گردانیده است، با این احوال در نزد خدا چی جواب میگوید؟ حال من در قیامت میگوید چی میشود؟ حال تو در قیامت این است که در قیامت هم این زن از تو جدا هست. پیغمبر خدا گفتند که زنها را پیش شوهر میارند، میگویند آیا با این زن میخواهی که در همین جنت زندگی را دوام دهی؟ اگر زنی نیکوکار باشد، اگر زنی نیکبخت باشد، اگر زنی باشد که با قدر شوهر میرسیدگی باشد، این مرد چی میگوید؟ البته میخواهم که در جنتم همراه این زن باشم. و این زن میگوید از حورهای جنتی دیده با زینتش زیباگیش زیادتر میشده است. لیکن زنی که در دنیا مرد آزار میدهد، مرد غم و دقت میدهد، مثل این مادری که کرده است، اینها از این شوهر جدا هستند. راحت این شوهر دیگر در جنت نمیبینند. انشاءالله این سوالهای خیلی زیاد در باب زنها نزد من هست. از این خاطر من هم به یک خلاصه آمدم که در باب زنها یک صحبت مکمل انشاءالله برای شما میرسانم که همین زنها مردها را احترام کنند. Албатта сабаби беэҳтиромии мардҳо имрӯз ба ҳамаи мо ва шумо маълум аст, ки занҳо аз амри маъруф дур ҳастанд. Занҳо сухани худоро намешнаванд. Занҳо аз ин суҳбатҳои мо маҳрум ҳастанд. Барои ҳамин аст ин мусибат болои тамоми мардҳо омадааст, ки занҳо намедонанд, ки шавҳар дар ислом чӣ қадру чӣ қимат дорад. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Илтимос, бо ҳамин саволи ман ҷавоб гӯед. Дар хона гурба доштан мумкин аст? Мумкин аст. Агар дар хона касе ки сага пайғамбари худо манъ карданд, лекин агар дар хонае ки гурба бошад, ба гурба иҷозат доданд. Нохуни дасту поро ҳар дуяшро якҷоя гирифтан дуруст аст ё на? Дуруст аст. Агар нохуни даст ва поро дар як маҷлис, яъне дар ҳамин рӯзи ҷумъа, агар мо шумо тоза кунем, ин суннат аст, ин беҳтар аст, ин албатта афзалтар аст. Як кӯдаки 10 соларо намозхон кардан ва дар вақти намоз суннатро баланд хондан дуруст аст? Баланд албатта дуруст аст. Барои таълим додани ин кӯдаки 10 сола, яъне хондани намози суннат ва хондани намози фарз бо тариқи овози баланд, ки то ки кӯдак таълими намоз гирад, албатта ҷоиз аст, дуруст аст, ягон зарал ва зиёну гуноҳ надорад. Дар вақти намози фарз баъд аз имом салом додан бо тарафи росту чап дуруст аст? Дар намоз дар дастат соат бошад дуруст аст? Дуруст аст. Бо соат намоз хондан ҳеҷ гуноҳе надорад, лекин баъд аз имом албатта салом медиҳем. Баъде ки имом салом медиҳад, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, шумо ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ мегӯед. Яъне салом албатта баъди имом шумо ҳам салом медиҳед, лафзи салома шумо ҳам такрор мекунед. Шахсоне ки дар хонаи худ магнитофон баланд карда ҳамсояро озор медиҳанд, оё аз рӯи ислом аст? На, аз рӯи ислом нест, балки одам албатта гунаҳгор мешавад. Мо дар ин боб суҳбат доштем, ки дар хонаҳое ки магнитофонҳо баланд кардагӣ ҳаст ва озори ҳамсоя мешавад, инаш боз гуноҳи, яъне гуноҳи дуюм дараҷаш аст. Гуноҳи якум дараҷаш ин аст, ки ту аз раҳмати худо дур мешавӣ. Беҳтарини сурат ҳамин аст, ки ин магнитофонҳое ки дар хона дорем, дар инҳо шумо кассетаҳои амри маъруфа гузоред, дар ин магнитофонҳо шумо садои қуръона гузоред, то ки дар хонаҳои шумо агарчи худат намехонӣ қуръон, агарчи вақти қуръонхонӣ надорӣ, ақаллан ҳамон тиловати қуръон дар хонаи ту садо диҳад. Иншоаллоҳ, баракат мешавад, нур мешавад ва тамоми ҷин ва тамоми он чизе ки зараррасон аст, ҳамаи инҳо аз садои қуръон мегирезанд. Ки вақте ки шумо магнитофона бо тамоми овоз баланд мекунед, ки ҳатто ки маънои ҳамон суруда шумо намефаҳмед, фақат ҳамин як грум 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 басту халос, дар ин ҳолат шумо даъват мекунед, балоро даъват мекунед ба сӯи хонатон. Ассалому алайкум. Як рӯз аз бозори ҳамин Сомонӣ гузар доштум, харид карда истода будам. Бовар кунен, як бай дар ҳамон кассета садо медод. Хуб бадбахт будааст ҳамон ҳофиз, кадом бадбахти русиёе будааст, чунон як гапҳои бешармӣ, беҳаёна дар дохили ҳамин сабтиш вуҷуд дорад. Боз тамоми он касоне ки дар атрофи ҳамон ҳофиз ҷамъ шудагӣ аст, ҳамаи онҳо бо тамоми овоз бо дастгирӣ кардисанд. Бовар кунед, вай ман талаффуз карда наметавонам, бениҳоят гапи қабеҳ. Ана ҳамин гуна кассетаҳо дар хонаи мо шумо садо медиҳад. Ин суратҳои яҳудиҳое ки ҳар рӯз шикори мусалмон мекунанд, ки болои хонаи мо шумо қарор доранд, инҳош кифоят накарда буд, ки боз ин садоҳои хеле нохуба дар хонадони мо шумо садо медиҳанд. Хонаи мусалмон, хонаи одами мусалмон бояд ки чӣ дошта бошад? Хонаи одами мусалмон бояд ки сурати Каъба дошта бошад. Дар хонаи одами мусалмон бояд ки сураи Ояталкурсӣ бошад. Дар хонаи одами мусалмон бояд ки Қуръон аз болои ҷевадон раҳбари хона гузошта шидагӣ бошад, на сурати ин актиёрҳову ин бозингарҳое ки дар киноҳо мо шумо мебинем, ки онҳо дар давоми ҳамин 3 соате ки кино меравад ё 2 соате ки кино меравад бо чандин зан дар ҳамун дохили кино аллакай зино мекунанд. Ҳамонҳоро бо мо шумо болои хона ҷо кардем. Бовар кунен, аз ин да бадбахтӣ нест. Бовар ки ҳаё инсон бояд шарм кунад, ки нахоҳ дар хонаи мусалмон сурати кофир бояд ки гузоштагӣ бошад. Кани шумо як гузар кунен, ҳамин давлатҳои куфр рафтаву тамошо кунен, дар кадом хонаи кофир Қуръон аст, дар кадом хонаи кофир сурати Каъба гузоштагӣ аст, дар кадом хонаи кофир сураи Ояталкурсӣ гузоштагӣ аст. Чаро мо тақлиди онҳо мекунем? Чаро онҳо тақлиди мо намекунанд? Чаро мо либоси онҳоро мепӯшем? Чаро онҳо либоси моро намепӯшанд? Инҳоро шумо худтон муқоиса кунед. Ассалому алайкум, муҳтарам домулло, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки дар бораи баъзан урфу одатҳое ки то ҳол дар байни мардуми мо вуҷуд доранд, ба мисли дар ҷанозаҳо иртиш додан, ҳафта, чилум, шашмоҳагӣ ва ғайра равшанӣ андозед ва то кадом андоза дурустӣ инро шарҳ диҳед. Шояд бо ин саволҳо шумо борҳо ҷавоб дода бошед, такрор ҳам шавад, илтимос бори дигар муфассалтар фаҳмонед. Дар маҳаллаи мо агар бо ҷанозахонҳои қаторӣ 1 сомонӣ диҳанд, ба ҳоҷиён 5 сомонӣ медиҳанд. Оё ин дуруст аст? Бо эҳтиром, яке аз мухлисони шумо. Бародари азиз, вақте ки ҳамон ҳоҷӣ ё домулое ки дар ҳамон маъракаи ҷаноза иштирок мекунад, вақте ки барои ӯ ту чӣ 5 сомонӣ медиҳӣ, чӣ 10 сомонӣ медиҳӣ, ина ту ба як нияти садақот медиҳӣ, он кас ира рад намекунад, ӯра қабул мекунад. Лекин ман надидам ҳеҷ ҳоҷиву ҳеҷ домулоеро ки вай талаб кунад ки мара 5 сомонӣ деҳ ё мара 10 сомонӣ деҳ. Ман надидам то ҳол ва нашунидам. Вақте ки онҳоро 5 сомонӣ доден, 10 сомонӣ доден, барои ҳамон хушнудии арвоҳотон ё барои як хатми Қуръон кардан, дигар баъд мазамматшон накунед ки ман шуморо 5 сомонӣ додам ё 10 сомонӣ додам, балки додем ба ӯ кас вазифадор кунед ки дар ҳаққи падару модари ман дуо кун. Вай хайр мешавад, вай зарар надорад. Лекин дар боби 40-уму 6 моҳагиву солу ҳафтаву имрӯз 20 рӯзагӣ ҳам баромадасту 60 рӯзагӣ ҳам баромадасту боз 2 солагӣ қайд мекунем, 3 солагӣ қайд мекунем, инҳо баромадан, инҳоро боз ман такрор мекунам ки инҳо аз ислом нестанд. Дар ягон аҳодисҳои пайғамбари Худо нагузаштааст ки хо пайғамбар хо асҳоби ӯро себегаина карда бошанд ё ҳафта дода бошанд ё чилум дода бошанд ё дигар маъракаҳое ки ҳастанд. Инҳо урф ва одатҳое ҳастанд ки дар байни мо ва шумо инҳоро душманони ислом пайдо карданд. Барои шикастани иқтисоди мусалмон ҳаминҳоро бароварданд. Имрӯз иқтисоди моро шикастанд. Бовар кунед, мо ҳеҷ кадомон бой шуда наметавонем, барое ки шукри Худо 10 та фарзанд дорем, 10 фарзанд дорем. Агар ҳар кадоми ӯ 1 сол пас аз дунё гузаранд, ин қадар маъракае ки мо шумо мегузаронем, ҳисоб кунед чанд ҳазор долларро ташкил медиҳад. Бовар кунед, ҳамин 6 моҳагиву 40-уму ҳамин нону маъракаҳое ки баромадааст, ҳаминҳо чунон дар байни мо шумо як амали хеле зишти дигарро пайдо карданд. Чӣ амали зишт аст? Падару модарро дӯст доштан ин фарз аст. Падару модар дӯст доштан фарз аст. Лекин вақте падару модар бемор мешавад, мо дигар аз мурданаш фаромӯш кардагем, мурданаш дар майлаш розӣ ҳастем, лекин аз маъракаш метарсем. Дигар ҳеҷ ғамгин нестем ки падармонам гузашт, майлаш гузарад, модарам гузашт, майлаш гузарад. Лекин маъракаеро чӣ хеле мекарда бошед? Ин қадар маблаға аз куҷо ман меёфта бошам? Бовар ки ман дар фикри дигар муҳаббати падар модар нестем, фақат ҳамин дар хаёли мо фақат нону маъракаш мегзарад. Аз хона берун баромада наметавонем, ҳеҷ ҷо истироҳат карда наметавонем. Тамоми дари роҳат барои одами мусалмон баста шидааст. Барои маблағ надорем дигар. Як китоба барои таблиғ харида наметавонем. 4 суме ки меёбем пасандоз кардем барои падару модар ман мурда шад. Нест дигар, мондем. Чӣ кор кунем? Имрӯз бояд ки ҳама иттифоқ шавад. Ақаллан каме аз аминҳоро аз байн берун кунем. Ақаллан се бегаинаша нобуд кунем. Ақаллан ҳамин 40-уму 20-уму 6 моҳаву дигари дигарша дур кунем. Кадом аз инсоне ки нону маърака мекунад, вақте хонадонаш меравӣ, бовар кунем фақат гапш ҳамин аст: бисёр мушкилмон омад, бисёр мушкилмон омад, бисёр зурмон омад. Ҳатто ки даст ба қарзам задан, аз куҷо ӯ хайри эҳсон мешавад? Қарз ба қарз хайри эҳсон кардагида бовар ки ҳамун хурдагӣ одам гунаҳгор мешавад худаш. Ҳафтума тамом кардем то охири сол панҷшанбегӣ. Имрӯз чунон бо бераҳм мешидем ки аз 10 нафару 15 нафар дар хонаҳо кам нестанд. 3 тавақ, 4 тавақ ҳар рӯзи панҷшанбе. Дигар дар ин бобат бовар кунед ман ҳеҷ суҳбат кардаам наметавонам. Ина фақат бояд ки ҳамбастагӣ бошад, чӣ аз тарафи вакили маҳалла, чӣ аз тарафи ҳамон назоратчие ки дар маҳалла аз тарафи коргарҳои органҳои дохилӣ вобаста ҳастанд. Яъне ҳама каса агар ба ин мубориза барем, иншоаллоҳ мо инро аз байн нобуд мекунем. Лекин барои нобуд карданаш баъзе аз бародарҳо шояд ки хафа ҳам шаванд. Хафа ҳам ки шаванд, ислом дастураш ин нест. Худованд дар Қуръон мегӯяд: ва ма яъмал мисқола зарратин хайран яра ва ма яъмал мисқола зарратин шарран яра. Хайри эҳсон дастат мерасад, ман зид нестам. Дар ҳаққи падару модарат хайри эҳсон кун. Боз ҳамсояҳота дастгирӣ кун барои рӯҳонияти падару модарат. Хоб ин залале надорад. Яъне хайри эҳсони мо тибқи ақоиди ақидае ки мо дорем ба рӯҳонияти падару модар мерасад. Хайри эҳсоне ки мекунем агар як сомонӣ ҳам ки бошад ба рӯҳи падару модари мо шумо мерасад, лекин бо шарте ки мо шароит дошта бошем, бо шарте ки дастмон расад. Худованд мегӯяд ки кадоми шумо аз дар дунё агар заррае боз бо як миқдор як зарраи амали нек дошта бошед, дар назди ман подоши нек дода мешавед. Агар заррае аз бадӣ дошта бошед, дар назди ман подоши бад ва ҷазои бада мунтазир шавед. Яъне касе ки дар дунё чизе ки мекунад, оқибат ҳосилша дар назди Худо медаравад ва мегирад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дуруду раҳмат бод бар ту, олими ширинзабон ва ширингуфтор. Саволи мо бо шумо ҳамин аст ки мо ҳоло ҷавон ҳастем, лекин як хислат дорем ки агар дар маҳалламон маъракаи тӯи арӯсӣ барпо шавад, сари роҳро гирифта аз домод, яъне аз шоҳбача, шаҳтоз гуфта пул талаб мекунем. Оё шаҳтоз дар ислом ҳаст ё на? Бародарои исломӣ, ҷавонҳое ки бовар кунед, шумо мисли як беҳтарин гул дар дохили масҷид ҳастед. Хуш ба ҳоли шумо ки дар ҷавонӣ шумо тавба кардед, дар ҷавонӣ ба сӯи Худо руҷӯъ кардед, дар ҷавонӣ қадамҳои шумо ба сӯи масҷид аст. Хуш ба ҳолтон, хуш ба ҳоли ҳамаи шумо ҷавонҳо. Лекин амалҳое ҳаст ки боз ин кирдорҳои неки шуморо нобуд мекунад. Аз он ҷумла анами шаҳтоз. Шаҳтоз аз ислом нест, ин балки таллаву тороҷ кардан аст. Яъне вақте ки ҳамон домод вақте ки бо маҳаллаи шумо қадам мезанад, то ҷое ки он маҳаллада хурсандӣ бошад ки аз маҳаллаи мо як арӯсеро, як духтареро мебаранд, яъне барвақттар мебаранд, то ки оянда агар ин духтар меистод, шояд ки фасоди ин маҳаллаи мо мешуд. امروز خدا را شکر که این از محله ما با یک خرسندی البته گسیل شده ایستاده است. برای این باید که شما شکرانه کنید. یکی وقتی که مردمی که از طرف شهر آمدگی هستند شما شهتاز طلب میکنین، این مثل که در راه یک کس میقپی و پول و مالش از جیبش کشیده میگیری و این راضی نیست که به تو یگان چیز دیهد، تو مجبور میکنی تا اگر مرا 20 سوم ندی یا 40 سوم ندهی من راه را برای تو کشاده نمیکنم. این حرام است، این پول برای شما، این تله و تاراج کردن یا غصب کردن است. برای همین به این هیچ وقت جوانها راه ندین. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، التماس میکنم به سوال من جواب گردانی. یک شخص با من گفت که در دنیا خوشرویترین یوسف است، پسر حضرت یعقوب. التماس میکنم سوال را پر فهمانی. او با ما گفت 99% خوشرویی را حضرت یوسف دارد و یک حصه او را در تمام بنده های مؤمن خداوند تقسیم کرده است. حق است. حضرت یوسف بی نهایت زیبا بودند، بی نهایت حسن و جمال داشتند. رسول اکرم گفتند من در آسمان چهارم با یوسف روبرو شدم شب معراج. چنان زینت داشتند، چنان زینت داشتند، وقتی که در اصحابش این حکایت کرد که هیچ وصفی او را کردن ناممکن است. حتی در قرآن هم قصه یوسف میگذرد که زنهای مصر وقتی که یوسف دیدن در پیش خود همون سبزوات داشتن برای ریزه کردن، حسن یوسف چنان به آنها غلبه کرد که دستهای خود بریدن و درکدار نشدند، دستهای خود خونشار کردن، درکدار نشدن، زیرا که حسن یوسف دیدگی آدم یعنی تماما از هوش میرفت. لیکن یکی از حدیث های پیغمبر خدا ده، یکی از صحابه ها میگوید روز من مهمان پیغمبر بودم، شبی میگد 14 ماه بود، میگد یعنی شب 14 ماه، ماه چقدر روشن از زیبا هست. میگد من در پهلوی پیغمبر خدا نشسته بودم، پیغمبر میگد صحبت داشت، یعنی پیغمبر ما و شما. میگوید در همون خانه که نشسته بودیم نور پیغمبر خدا میگد همون خانه را فرا گرفته بود. همین صحابه پیغمبر میگوید قسم به خدا میگوید من گاه میگد مهتاب نگاه میکردم روشنیشه، گاه میگد چهره پیغمبر خدا را، به خدا قسم که چهره پیغمبر میگه از مهتاب دیده روشنتر بود. یعنی پیغمبر ما و شما از مهتاب هم دیده روشنتر بودند. یعنی حسن رسول اکرم از حسن یوسف هم دیده بالاتر بودند. السلام علیکم بابای حاجی میرزا جان، ما خواهش داریم از زبان شما شنویم جواب سوال را ساده کرده به ما فهمانید. مردکی که قاشش را میتراشد گناهکار میشود یا نه؟ این ابله از کسی قاش را میتراشد. نخواه مرد قاش تراشد، مرد مرد است. قاش تراشی، قاش چیندن، چگونه ای که ما از حدیث پیغمبر خدا به شما رسانیده بودم که 4 طایفه را پیغمبر خدا لعنت کرده بود که یک تای همون کی هست؟ زنهایی که قاشهای خدا باریک میکنند و کسانی که با این قاش باریک کردن با متخصصند، از حساب همین قاش چیندن اونها پول میگیرن، مال میگیرن. دیگرش زنهایی بودند که دندانهای خدا باریک میکردند. دیگرش زنهایی بودند که چهره های خودشان در خال میگذاشتند. دیگرش زنهایی بودند که مویهای علمه میکردند. پیغمبر خدا گفت که اینها در حسن خدا دادگی تغییر در آوردند، تغییرات در آوردند. این قسم شیطان بود که قسم به عظمتی تو ای خداوند من در چهره این فرزند آدم تغییرات می درآورم. همین گمان شیطان حق برآمد. امروز زنها را تماشا کنین، قاشها باریک کردگی هستند، مویهای علمه دارند، خالها میگذارند، دندانهای باریک دارند. Инҳоро пайғамбари Худо лаънат кард. Агар мабодои мардҳое ки имрӯз агар ина истифода кунанд, инҳо ҳам дар лаънати Худованд дохил мешаванд. Бисёр аблаҳӣ ҳаст, бисёр шармандагӣ ҳаст. Шумо бовар кунед, ҳамон ман бисёр ахборотҳоро нигоҳ мекунам, ба ахборот бисёр таваҷҷӯҳи зиёд дорам. Вақте мардуми Испанияро тамошо кунем ё мардуми Италияро, дар як гӯш мард се гӯшвор дорад, се гӯшвор, ё дар лабҳошон нигинаҳо сахт кардагӣ ҳастанд, дар бинӣ ҳам нигина сахт кардагӣ ҳастанд ва дигар тағйиротҳои ҳамин мардҳо дароварданд. Лекин онҳо аз тоифае ҳастанд ки онҳоро мардҳои дигар истифода мекунанд, онҳоро мардҳои дигар истифода мекунанд. Аз ин хотир кадом ҷавоне ки агар гӯшвор меандозад ё чаллаи тилло меандозад ё гарданбанди тилло меандозад, хоб, ё ин ки дигар аломатҳоеро ки ҳамон мардҳои ғарбӣ